назорати қатъии воридоти маҳсулоти гӯшти пасифат муҳлаташон гузашта ва ба саломатии инсон зараровар ки яке аз роҳҳои таъмини амнияти озуқаворӣ дар кишвар ба ҳисоб меравад, самти асосии фаъолияти мақомоти давлатӣ маҳсуб меёбад. новобаста аз ин ҳолатҳои аз ҷониби соҳибкорону тоҷирони алоҳида бо ҳар роҳу васила ба бозори кишвар ворид намудани маҳсулотҳои пасифат ба назар мерасад ки ба саломатии шаҳрвандон зараровар аст. чунончи санаи 9 октябри соли 2019 зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Шодиев Комилҷон Эшмуродович тахминан санаи 8 октябри соли 2019 дар асоси маслиҳати пешакӣ бо шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон бо номи Мухаммед 6000 килограмм қимаи гӯшти мурғро аз ҷумҳурии Қирғизистон бо роҳи қочоқ, яъне бидуни назорати гумрукӣ ба ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғ ворид намуда, баъдан онҳоро дар бордони воситаи нақлиёти боркаши тамғаи даф рақами қайди давлатиаш 7884 VE 07 TG дар мобайни халтҳои орд пинҳонӣ ҷой карда ба бозори фаровони шаҳри Душанбе интиқол дод. минбаъд Шодиев Комилҷон Эшмуродович тибқи нақшаи ҷиноятии таҳризнамудаи худ амал намуда, шабона бо роҳи пинҳонӣ маҳсулотҳои гӯшти бо роҳи қочоқ ворид намудаашро аз автомашинаи болозикр ба автомашинаи тамғаи хундай Портер рақами қайди давлатиаш 8127 OD 01 TG таҳти идораи ронанда Шодиев Хайрулло Комилҷонович гузаронида, онҳоро ба манзили истиқоматии шаҳрванд Палвонов Умед воқеъ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамъияти деҳоти Россия Деҳаякатут бурда расонид. дар натиҷаи амалӣ намудани як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии иловагӣ манзили истиқоматӣ ва анборҳои дар дохили он мавҷуд буда, муайян карда шуда зимни аз назаргузаронии воситаи нақлиёти болозикр ва дохили яхдонҳои худсоз ки дар ҳолати ғайрисанитарӣ қарор доштанд, 500 қутӣ ба миқдори 6000 килограмм қимаи гӯшти мурғи навъи Геҷик файл истеҳсоли ҷумҳурии Туркия ёфта гирифта шуд. инчунин ҳангоми аз назаргузаронӣ ҳамин манзили истиқоматӣ маҳсулотҳои дигари гӯштӣ аз ҷумла гӯшти мурғи истеҳсоли Федератсияи Россия ба миқдори 1320 килограмм ҳасибчиҳои тамғаи Мипулоҷ, Хотдог, Голден Мипл, дар 172 қутии гӯшти моҳии нави Азизулло истеҳсоли ҷумҳурии Ветнам ба миқдори 300 килограмм қаннод ва гӯшти мурғ навъҳои Амиқ, Фамс, Пардикс ва Сивра дар 51 қутӣ ки онҳо дар шароити ғайрисанитарӣ ва барои ҳаёту саломатии истеъмолкунандагон зараровар нигоҳ дошта мешуданд дарёфт гардиданд. тибқи хулосаи ташхиси физикию кимиёвии агентии Тоҷикстандард аз 12 октябри соли 2019 маҳсулотҳои қимаи гӯшти ёфта гирифта шуда ба миқдори 6000 килограмм аз рӯи талаботи сифат ба стандартҳои мавҷуда ҷавобгӯй намебошанд. мола маҳсулоти хӯрокворӣ ки маҳсулотҳои гӯштие ки ба қаламраи ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда мешаванд, бояд ки аз рӯи сифатнокӣ, аз рӯи бехатарӣ ба талаботи реглами техникӣ маҳсулот ҷавобгӯ бошанд. ин маҳсулоте ки дар ин ҷо нигоҳдорӣ мешаванд намуна гирифта шуда ба озмоишгоҳи агентии Тоҷикстандард супорида шуд ки аз рӯи сифат ва бехатарӣ ҳамчунин тамғагузорӣ ғайристандартӣ мебошанд. мувофиқи хулосаи маркази ҷумҳуриявии экспертизаи судӣ ва криминалистии Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 октябри соли 2019 арзиши умумии бозоргонии маҳсулотҳои қимаи гӯшти болозикр ба миқдори 6000 килограмм дар маҷмӯъ маблағи 150 000 сомониро ташкил медиҳад. бинобар ин нисбати Шодиев Комилҷон Эшмуродович парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакии он идома дорад.